Ҳам вақте ки ҳамҷа ҳамишко уровень ин ҳамин нагнетатель. Салом алейкум тамошобинони гиромӣ, хуш омадед ба канали ман. Номи ман Зоира, ман экскаватор шида кор мекунам дар муҳоҷират меҳнатӣ дар Россия. Ман канала кушодам ба хотири муҳоҷироне ки мехоҳанд ба касби экскаваторшикӣ гузаранд, мехоҳанд маоши баланд гиранд, мехоҳанд дар кабини гарм кор кунанд. Хай ҷош мешавад ки ина хеле ремонт пемонт, аммо як подписчик комментария нависад ки ремонтша ки мекунад, ремонтша худат мекунӣ, не ки и экскаватор ки чиз даркория, мо чӣ хел бигӯем, ҳамин главный рол ҳамин бозӣ мекунад, ҳамаи кор айдас меояд. Ҷои крандам кор мекунад, ҷои булдозердам, ҷои айтани хичам кор мекунад, трамбовкам мекунад. Имрӯз чия? Имрӯз дар бораи редуктор меравад. Редуктор, ин ҳамин редуктора нигоҳ кунед. Ҳамин редуктор, ин ҳамин нижний уровень слива, иҷа уровень иҷа заливать мекунем. Хайра метавонед ки татобути хеле бирезӣ, айҷа айҷа бирезӣ, айҷа слив кунӣ. Ҳамина 1000 моточаса, 1500 моточаса чи бояд алиш кардан дар кор. Кори мо ҳамин. Барои ина мо дар масла паса ҳама нагнетатель дар корем. Видеоро давом метиҳем. Подписаться, лайка фаромӯш накунед. Дастгирӣ аз тарафи шумо. Погнали! Ина тамошобинон гиромӣ нигоҳ кунед. Ира пеш ира алиш кардан, ира аввал ганят кардем як соат дорӣ, перегон кем, исусу трамбовка кем. Баъд ина гарм шид, нигоҳ кунед, ина чиёш об шуда рехтеса. Як барои шуморо як дарс мешавад, да? Ана мехе мекунед. Ира ҳуй мекунем, слив мешава, поён. Ира ҳуй мекунем, уровень мешава, аямҷа ки буромад масалан, значит айҷа мерезем. Барои ира модам нагнетатель буд дар корай. Ключ шестигранник. Хай мо ҳозир слива сар мекунем. Давом метем видеоро. Дӯстон, и редуктор, ходовой редуктор меган ира. Нигоҳ кунед. Ҳозир рафиқ мо ҳуй мекунад. О, сорвался, да? Вообще легко. О, все. Давай, это ниж... посередине. Юра, алиш кандакор, 2000 соат, 1500 соат. Ҳам хеле бояд моточиси кор кунад, алиш кандакор. Асосан бояд 1000 моточиси алиш кунад, не ки 2000 вагон гузаштагия. Ирам ягон ҳам хеле ранги ман бача камбағал алиш накунад, агар дигаро задагиам. Ба фикри ман. Ана канистра мемонем ки экология ҷангмо накунад, штрафмо накунад, маслара бояд заминда нарезем. Анамхе. Ана буш буромад. Запах вышел, да? Нижний откручиваю этот. Гипоидка и есть, гипоидная. А, хай, ами хеле буй мекунем ози амира. Давай сними. Вот давай ты, наверное, как хлынет, я не. Не, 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 надо правильно. Сколько его тут? А? А, хай буйш мекунем. Нигоҳ кунем, ҳоло чӣ хел масла. Бля, вообще мало. Всё. Штраф тебе. Все, запись останови. Иди бери тряпку. Сейчас, сейчас. Ана нигоҳ кунем, ин ҷада воздух ки намераса, намерезани. Ана ки воздух раси, нигоҳ кунед чанд қадр. Ох, канистр плохо закрыта. Ина, ина канистр 5 литра, озе 5 литр мерезем. Бо нигоҳ мекунем. Нормана якҷо мефаҳмем, нормана айнаме ай иш мефаҳмем, ина норма, ина ҳа. Вақте ки айҷа мерезем, ира маҳкам мекунем, пур кишид, буй безеб кард. Ана перепутал канда кор не, ина ай мобайна. Иш ай боло, иш ай поён. Хайр, ҳамин сета чи на рехтеста. Бояд гуфта 7-8 литр бояд дошта боша. 7-6 литр, 7 литр не ки уже мегӯ ку чанд шидага ира алиш карги нестан. Барои он ҳам маслара замисондан секрети масла ҳамея ки дар дуруни вақта маслара мемони пеш печкада, дуруни вақтада пеш печка мемони гарм мешавад. Барои ки ура рехта намешавад, густой мешавад, ғалт. Нагнетателам ҳамун ҷо да. Оз нагнетател қати мезанем, пурш мекунем, тамом ништака. Погнали, фақат шумо подписаться кунед, лайк монед. И барои фоидаи мо шумо. Ҳамин як тоҷик бо соҳиб ҳам хеле касби экскаваторша ман хурсанд мешавам. Як шогирд тайёр кардем дар Москва, уже тайёр шуда, кор кардеса, 55 та гирифтеса. Ана ду та дигар гирифтагиам, хайр ӯра ман иншолло ёрдам метам. Консультатсия, консультатсияш бесплатная. Кас мера мехонӣ на 18 феврал 2021 сол экзамена. Марамад на через WhatsApp документота роӣ ки менависем группада. Я 3-4 сум аванс гузарондан накор, тамом рӯзи 18 мерай мегирӣ. Касе чӣ мекунад, поён ҳам бачаҳо рафта гирифтагӣ право навистагӣ ан ҳамунҷода. Ссылкаша мемонам. Гирифтагиам видео канал ҳамун учебный центр пафтагиам. Хай чӣ кор мекунем? Видеоро давом метиҳем. Ана нигаҳ кунед, ина канистр, ина нагнетатель. Иёра бурда гарм карда. Агар гарм накунӣ, чӣ мешавад? Ана нагнетателя ҳозир мо ира проверка мекунем. Всё. Отлично. Ин ҳамин нагнетателя. Медозем, резаш мекунем. Всё, лайка фаромӯш накунед. Кас комментарий нависад, лайк мондаган, ман одамо ҳазор бор миннатдорам, ҳазор раҳмат. Дар паноҳи Аллоҳ бошед. Худо нигаҳдортон боша. Дастгирии шумода ман хурсандам. Ана нигаҳ кунед, ана мерезам хе. Масло на синтетической основе. Для механической коробка передач. Я вам ранга коробка передач шестеренка ки дора. Я вам ранга хамва. Хамра мерезем. Тамошо бино гиромӣ. Дигар мо қа масла рехтем дуруншта, шуф рафт, рехт, ҳама тоза, нагнетатель тоза. Ана код сахтш мекунем. Нижний пробкара ки сахт кардем. Нижний пробкара ки сахт кардем. Бисмиллоҳ раҳмон раҳим гуфта дигар ира качат кардан мегирӣ. Ира рафтан мегирам. Ана тамошобинони гиромӣ нигоҳ кунед, уже рафт масла. Стой. Нигоҳ кунед. Ана десен чӣ хел масла рафтеса. Ина ми мега ки уровень шид, значит. Ана дигар мода дар кор нест рехтан. Ана нигоҳ кунед. 100%. Погнали. Ана нигоҳ кунед, айҷа масла ки рех уровень шид. Ана ира мо маҳкам мекунем. Ана ки маҳкам мекунем. 100%. Мода дигар ҳеҷ лозим нест. Всё. Хай у тарафшам ҳами хеле ҳами алиш мекунем тамом. Ина видео имрӯзаи мо ба охир мерасад. То видеои оянда дастгирӣ кунед шумо мана, ман шуморо дастгирӣ мекунам. Ҳами экскаватор чӣ секрете дора ку? Ҳамаша ма шумода мегӯм. Дар паноҳи Аллоҳ бошед.